Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар ҳафта Азам Тавоев. Видеоро ки буда дӯстон дар бораи ҷинҳоҳай марҳамат дӯстон, касе аз ҳамин ролик наметарса, ҳамин роликода шавқу ҳавас дорад, тамошо кунад. Мо бошад видеоро ки буда сар мекунем. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, рафтем. дар дунёи мо ҳаст чизҳои аҷоиб ва ғайриоддие ки мардум ба будани онҳо бовар надоранд. Як духтар мехост ки дар тиктоки худаш видеоролике ба навор гирад ва ин духтар дар як таваққуфгоҳ камераи худашро гирён мекунаду дар он ҷо рақсидан мегирад ва баъд аз ба анҷом расонидани видеоролики худаш ба назди телефонаш меояду ва мехоҳад ки камераашро кушад. аммо дар қафои ин духтар як марде намоён мешавад. аммо ин мард пеш аз ин дар ин ҷо набуд. аз ҳама аҷоибиаш дар он аст дӯстон ки ин мард чӣ хеле ки пайдо шуда буд, боз ҳамон хел нопадид мешавад. ва бародаро ногуфта намонад ки дани мамед ҳозир дар канали мо ва канали Садамҷон дар YouTube конкурс рафтестай. дар конкурс бародаро беҳтарин призоай бадроен ҳама шахтон видеороликаш дар канал ҳастай. мо боша видеороликмона бо давом метем. шаҳри Минск соли 2019 марде ба хонааш рафта истода буд. ин мард худаш мегӯяд ки вақте ки ман мерафтам гӯё аз қафои ман чизе маро таъқиб мекард ва баъд аз ин бошад бинед дӯстон ки чӣ гап шуд. ба гуфти шумо ин чӣ аст? бародаро, фикрҳои шумо оиди ин дар комментария. ин зан мегӯяд ки шабҳо вақте ки дар хона ҳеҷ кас набуд, аз ошхона овозҳои хелоам аҷоиб ва тарснок меомад ва ин зан ин ҳодисаро ба шавҳараш нақл мекунад. аммо шавҳараш бошад ӯро масхара карда механдад ва баъд аз ин ҳодиса ин зан маҷбур мешавад ки дар ошхона камераро насб кунад ва бинед дӯстон ки дар камераи ӯ чӣ афтод. ва баъд аз ин кор дигар зан ба аҳволи шавҳари худаш механдад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. ба канали мо подписатсия кунед, зангулачаро пахш намоед то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда. дар паноҳи Аллоҳ.